фикри инсон тамомшавӣ надорад. фикри ягон вақт тамом намешавад. шумо доимо агар ки ҳамин фикратона истифода кардан гиред, дастатона не. Мардуми камбағал бисёртар дасташа истифода мекунаду фақат меҳнати сиё мекунад. ана ин фикраша истифода намекунад, барои вай тараққӣ намекунад, барои ҳамон фикраш хом мемонад, ранги корди кунд ҳастку, корд кунд фикронаш анамон хел мемонад, пешаш ба он проблема ҳаст, ҳал кардан наметавонад. чиба ки вай умственный лен, умственный барьер, чиба ки ҳамона истифода набурда истодааст. вақте ки шумо бисёртар истифода кардед тарзи фикронатона, скорости анами фикратон тез мешавад. мисол пештатар агар шумо як ҳафта ба ягон решение қабул мекардед, анаку мебинед ки як рӯз ба баъд як соат ба 10 минут ба баъзе решение ки шумо қабул мекунед, қароро ки шумо интихоб мекунед $100 меистад, баъзеш $1000, баъзеш $100,000. шумо пеш ба мебуравед. барои ҳамон якумин коре ки мехоҳам ки шумо ёд гиред, именно ҳамин чиза бояд ки шумо тарзи фикронаатона, чиба ки фундаменти кори шумо аз фикронатон сар мешавад. анакун мо фаҳмидем ки фикр тамомшавӣ надорад. анакун решаи бойгарию сарватмандию чемпионию мисол муваффақ шудан ин фикр аст. мо фаҳмидем ки асабе ки вай тамомшавӣ надорад, значит мо ҳам фаровон зиндагӣ карда метавонем. ҳамин мушкили роҳи наҷоташ ҳаст. мо ин чиза фаҳмидем.